Моҳи нуру раҳмату ғуфрон, куҷо ҳастӣ, биё. Ба номи Худованди бахшандаву меҳрубон. Аз Оиша, Худованд аз ӯ розӣ бод, ривоят аст, ки фармуданд: чун даҳаи охири моҳи Рамазон меомад, Паёмбар саллаллоҳу алайҳи вассалам барои ибодат талоши зиёд мекард, шабҳояшро бо ибодат мегузаронид ва аҳли хонадонашро барои ибодат бедор менамуд. Ривояти Бухорӣ. Рамазон, аҳлан бика Рамазон, нарқа бика Рамазон. Олимон дар шарҳи ин ҳадис мегӯянд: чун даҳаи охири моҳи Рамазон фаро мерасид, Паёмбар саллаллоҳу алайҳи вассалам барои бештар тоату ибодат намудан аз ҳамсаронаш дурӣ ҷуста, дар масҷид эътикоф менишаст. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи вассалам шабҳои охири моҳи Рамазонро бо ибодат гузаронида, шабзиндадорӣ мекарданд. Ҳамчунин тамоми аҳли хонадонашонро барои бисёр ибодат намудан дар ин шабҳо бедор мекарданд. Модоме ки хонадони поки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи вассалам шабҳои даҳаи охири моҳи Рамазонро бо ибодат гузаронида бедорхобӣ мекарданд, пас имрӯз мо низ дар пайравӣ ба онҳо ба тоату ибодат, хосатан дар моҳи мубораки Рамазон, ниёзи бештар дорем. Рамазон, аҳлан бика Рамазон, нарқа бика Рамазон. Имрӯз падару модар ва сарпарастонро зарурате ба пеш омадааст, ки аҳли хонадонашонро чун Паёмбар саллаллоҳу алайҳи вассалам дар рӯҳияи зуҳду тақво ва худопарастӣ тарбия намоянд. Оё нафаре аз мо чун Паёмбар саллаллоҳу алайҳи вассалам дар шабҳои даҳаи охири моҳи Рамазон аҳли хонадонамонро барои тоату ибодати Парвардигори пок бедор намудааст? Агар оре, пас Худоро шукр, агар не, пас пайравӣ аз Паёмбар саллаллоҳу алайҳи вассаламро бояд намуд. Ва салом бар он шахсоне, ки роҳи ҳидоятро пеша гирифтаанд.